салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. тақдири бад, нобарорӣ ва ё рӯзи нохуб ки Томас Тухел аллакай аз дастаи шикаст хӯрд ки Бавария дар ҳаёти умраш аз ин даста дар майдони худ шикаст нахӯрда буд. аламовараш ин аст ки Бавария баъди ин шикаст дар ин мусобиқа ҳаққи иштирок надорад, яъне ба гуфтори мардумӣ парид. дастаи Бавария дар марҳилаи чоракниҳоии ҷоми Олмон ба таври ҳангомавӣ мағлуб шуд ва аз идомаи мусобиқа бенасиб монд. бошгоҳи шаҳри Мюнхен дар майдони худ аз Фрайбург бо ҳисоби 2-1 мағлуб гардид. дар баробари ин Бавария дар қисми аввал ҳисобро боз кард, вале меҳмонон пеш аз танаффус ҳисобро баробар карданд. голи ҳалкунандаро дастаи Фрайбург дар вақти иловагӣ аз пеналти зад ва Бавария барои голи ҷавобӣ қариб ки тамоман вақт надошт. ёдовар мешавем ки ин бозии дуюми Томас Тухел дар Бавария буд ки дар бозии аввал Тухел муқобили Боруссияи Дортмунд зафар ёфта буд. агар аз мусобиқа барканор шудани Бавария масъалаи он қадар ҷиддӣ набошад, вале бад шудани далели таърихӣ воқеан доғдоркунанда аст. тасаввур кунед, Бавария дар майдони худ ҳеҷ гоҳ аз Фрайбург шикаст нахӯрда буд ки дар замони сармураббигии Томас Тухел ин воқеа рӯй дод. ин дастаҳо дар майдони Алlianz Arena ҳамагӣ 23 маротиба вохӯрданд ки Бавария 20 ғалабаву 3 мусовӣ дошт ва ҳамакнун ба ин омор як бохтам зам карда шуд. Томас Тухел воқеан нобиға аст. дар 3 рӯзи корӣ аллакай ба рекордгузорӣ сар кард. ливерпул дар пойгаи футболӣ мисли опел ҳаракат дорад. ҳисобу ҳасад накунед, ин даста дар 4 бозии охираш ҳамагӣ як мусовӣ дорад ва 3 маротибаи дигар шикаст хӯрдааст ва дар ҳамин 4 бозӣ ҷамъу зиёд не, як гол ба ҳадаф расонидааст. ана ба шумо ливерпули воҳима. дар бозӣ бо Челси ин даста Муҳаммад Салоҳу бозингарони дигари таҷрибадорро дар курсии эҳтиётӣ шинонид ва оташи хашми мухлисонашро баланд сохт. Челси бесоҳиб дар симои надоштани сармураббӣ то охирин нафас бозиро идора мекард ва ҳатто имконият намедод ки бозингарони Ливерпул ба дарвозаи Аризабалага наздик шаванд. Жуао Феликс ҳимоятгарони воҳимаи дастаи Мерсисайдиро яке паи дигаре мегузашт ва ҳатто қариб буд ба задани гол даст ёбад. Рис Ҷеймс ва Кай Хаверц якборӣ гол заданд, вале офсайд ки буд, голҳо ҳисоб карда нашуд. кор ҳатто то ҷое расид ки Алисон Бекер ва Ҷордан Хендерсон миёни худ ба қавле кашталгирӣ карданд. ин ҳодиса замоне рух дод ки Феликс Матибро ба як фирек ба замин хобонид, вале зарбаи задааш нобарор анҷом ёфт. Хендерсон баъдан ҷониби Бекер фарёд зад ва маълум шуд ки миёни онҳо ба қавле гапҳо гурехта аст. дар шабакаҳои маҷозӣ дар ин бархӯрди лафзии бозингарон мухлисони даста аз Алисон Бекер тарафдорӣ мекунанд ва мегӯянд ки ӯ ягона одаме аз ин даста аст ки футболро ҳоло ҳам дар хотираш дорад. хулас Ливерпул феълан марҳилаи бадтарини худро дар 8 соли сармураббигии Юрген Клоп мегузаронад. аммо мисле ки раҳбарияти бошгоҳ аз ин чиз на асабиян, на нигарон. аз ин бармеояд ки имсол воқеан ба Юрген Клоп иҷоза доданд ки нафаси озод бикашад, яъне дам бигирад, агар ба шарте ин дамгирӣ ҳамин тавр абадӣ нашавад. Криштиану Роналду боз дубл кард. фаҳмидан лозим аст ки ҳамун дастаҳое ки Роналду ҳар рӯз 3 голу 2 гол мезананд воқеан дастаи футболианд ё баскетбол. дар доираи бозиҳои даври 22-уми чемпионати Арабистони Саудӣ дастаҳои Ал-Наср ва Ал-Адалх ба ҳам омаданд. вохӯрии дастаҳо дар варзишгоҳи ба номи Шоҳзода Абдулло бин Ялавӣ доир шуда бо ҳисоби 5-0 бар суди меҳмонон хотима ёфт. голҳоро дар ин вохӯрӣ Роналду ва Талиска 2 маротибагӣ ва Айман Яҳья ба самар расониданд. Роналду дар ин мавсим шумораи голҳояшро дар Ал-Наср ба 11 адад расонида ба сегонаи беҳтарини нишонзанҳои мусобиқа ҳамроҳ шуд. дастпарварони Руд Гарсия бо ин пирӯзӣ шумораи имтиёзҳояшонро бо 51 расонида дар зинаи дуюм боқӣ монданд. тими Ал-Адал бо доштани 17 имтиёз дар зинаи 15-уми ҷадвали мусобиқа мавқеъ гирифтааст. ҳамлагари тими Ал-Наср Криштиану Роналду дар бозии сеюми пайҳам ба задани 2 голӣ даст меёбад. ҳамлагари португалӣ дар ин дидор дар дақиқаҳои 40 ва 66 гол зад ки қаблан футболбози 38 сола дар ҳайати мунтахаби Португалия дар вохӯриҳо бо мунтахабҳои Люксембург ва Лихтенштейн дар марҳилаи интихобии чемпионати Аврупо 2024 дар 2 бозӣ ба задани 2 гол
даст ёфта буд. барои ман аҷиб ин аст ки қаблан рафтан ба чемпионатҳои арабиву амрикоиву чинӣ ин баробар ба мурдан буд. масалан кӣ пайгирӣ мекард ки Иньеста дар дастаи Висел Кобаи ҷопон чанд гол дораду Хави дар Алсади қатарӣ чӣ аҳволе дошт. мақсад зур аст, ӯро бояд дар бораш гап занем. барселона боз дар вартаи мушкилиҳои пуливу муфлисшавӣ ғуттавар шудааст ва ин масъаларо мехоҳад бо фурӯхтани чанде аз бозингарон ҳаллу фасл намояд. дастаи барселона бояд барои беҳтар кардани вазни молиявии худ аз чанд бозингар ҷудо шавад ва онҳоро бо нархи гарон ба фурӯш гузорад. ба иттилои спорт бояд даста тақрибан 200 миллион евро аз ин трансферҳо ба даст орад. директори варзишии барса нақшаи чорабиниҳоро барои равзанаи интиқоли навбатӣ омода карда бозингаронеро муайян кардааст ки ба ҳеҷ ваҷ фурӯхта намешаванд. се нафари онҳо ҳимоятгар Роналд Араухо, инчунин ҳимоятгарон Педри ва Френки де Йонг мебошанд. ин бозингарон дахлнопазир ҳисобида мешаванд. ҳамчунин даста намехоҳад ки аз Марк Андре Тер Штеген, Гави, Алекс Балде, Жюл Кунде, Рафиня ва Роберт Левандовски ҷудо шавад. инчунин сармураббии тим Хави намехоҳад Андрес Кристенсен ва Фрэнк Кесиеро бошгоҳ ба фурӯш гузорад. баъзе манбаъҳо аз он ишора мекунанд ки барселона мехоҳад аз футболбозоне ки маошашон барои дастаи каталонӣ хеле зиёд аст ҷудо шавад. нафароне ки ба фурӯш гузошта мешаванд ба таври автоматӣ маълум шуд. яъне ҳар касе номаш дар ин феҳрист набаромад метавонад ба қавле тиёқи худро ба рӯшанӣ занад. маркос Алонсо, Жорди Алба, Серҷи Роберто, Серҷи Бускетс ва ҳатто номи Усмон Дембеле набаромад. ин бозингарон аллакай ҳис карданд ки бояд барои пайдо кардани дастаи дигар зангҳои телефониро оғоз кардан гиранд. мегӯянд имшаб дар хонаи футбол туй аст. имшаб мухлисони ду дастаи барҷастаи футбол Барселона ва Реал ба қавле шабзиндадорӣ мекунанд ва охирин эл классикои мавсимро тамошо менамоянд. агар Реал омада дар охирин эл классико қасди се шикасти охирро бигирад чӣ? забони мухлисони дастаи шоҳона дароз мешавад. аммо агар Барселона ба баргашти Карим Бенземаву вазъияти хуби Реал имшаб ҳам ғалаба кунад, мухлисони Реал хоҳиш то дар лигаи қаҳрамонҳо чемпион нашавед, гап задан яксу ба чашми барсаманҳо нигоҳ накунед. ҳақ надоред. ин рақобати охир барои финал баромадан аст ки барселона аллакай дар бозии аввал як гол дорад. ҳар дастае ки аз миёни инҳо ба финал мебарояд бо дастаи Осасуна бозӣ мекунад. дастаи Осасуна бо мағлуб кардани Атлетик аввалин финалисти ҷоми Испания гардид. даста тавонист ки аз ҳисоби натиҷаи бозии рафту баргашт музаффарият ба даст биёрад. яъне дар бозии аввал онҳо як гол зада буданд ва бозии дуюм бо ҳисоби 1-1 хотима ёфт ки бо ҳисоби умумии 2-1 Осасуна ба марҳилаи финалии мусобиқа роҳ пайдо кард. ин дар таърихи футбол дуюмин маротиба иттифоқ меафтад ки Осасуна ба финали рақобатҳои ҷоми Испания роҳ ёбад. аз ин рӯ шодии онҳоро ҳадду канор набуд ва ҳатто ашкрезиҳо ҳам мушоҳида карда шуд. барои онҳо ҳамин басанда буд ки ба финал роҳ ёбанд, вагарна онҳо медонанд ки дар финал аз Реал ё Барселона ҳатман шикаст мехӯранд. саломи лоиқҷон обуначии мо ба кулли мардуми Тоҷикистон. ин нафар дирӯз он саволе ки мо дар барномаи қаблӣ гузошта будем дуруст ҷавоб доданд, яъне дар мавриди ҳамон дарвозабон. хулас ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.